шуруъ аз 5 июли соли ҷорӣ ҳайати бостоншиносони осорхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар мавзеи сари майни деҳаи искодари ноҳияи айнӣ корҳои омӯзишии бостоншиносӣ ва антропологиро шурӯъ намуданд ки тибқи иттилоъ соли 2014 дар ин макон ёдгории тарихӣ ёфт мегардад ки дар он ҷасадҳои қадимаи мумиёшуда гузошта шуданд. моҳи август буд соли 2014 50 кофта фаромадем ки дар баромад, як дар не ду дар баромад, ду дахма. хай гуфтем мебинем. баъд якумашро мо тарафи чапашро кушодем. хай гап аз бас ки вай мо замин баланд буд аз мо ки вай будем. ман дида натонистам. ду ҷавон ки будан ва дидану гуфтанд ки инҷо ҷасадҳое хобида аст ки пӯсту гӯшту тамоми чизаш истодагӣ аст. ман бовар накардам. яке гуфт ки хоҳӣ ман бурд оварда ба ту нишон метавам пештар. ман гуфтам не. баъд хай чароға рӯшан кардам, дидам ки ҳаққонӣ инҷо чанд ҷасади мумиёе ман намедонистам гапа росташ ки мумиёе аст. чанд ҷасад бо пӯсту гӯшташ истодааст. ҷиҳати пажӯҳиши дақиқ ва муайян намудани ҷасадҳои қадима, таҳлили устухонҳо, тарзи зиндагӣ, урфу одат ва дигар вижагиҳои ҳаёти одамони ин давра олимону антропологҳо аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин экспедитсия ҳамроҳ шуданд. тавре маълум гардид, макони пайдо намуда болояш бо чӯбҳои арча пӯшида шуда аз байн девор карда шудааст ки дар тарафи рост ҷасадҳои мум карда шуда ва дар тарафи чап бошад ҷасадҳои мумиёношуда гузошта шуданд. Это уникальная находка для Таджикистана, что, во всяком случае, мне неизвестны мумии вообще, и подобная вот сохранность первый раз такая. Поэтому это очень здорово, что удалось ее и сохранить, и достать, и можно будет дальше изучать, как это происходило. Что первое обращает на себя внимание, это его миниатюрность. То есть он не крупный, не здоровый, а наоборот очень грацильный, небольшого роста, с слабо выраженным рельефом везде. Но все-таки вот, судя по тазу, как совершенно справедливо Маснав отметил, это мужчина. Вот. Кроме вот того, поздравить всех с такой замечательной находкой и пожелать музею, чтобы это украсило его экспозицию. Ничего, естественно, ее можно сделать очень интересной, с применением современных методов. Да, это было бы просто замечательно. ёфт шудани ҷасадҳои мумиёшуда дар деҳаи искодари ноҳияи айнӣ аз он шаҳодат медиҳад ки дар ин сарзамин низ одати мумиёкунӣ вуҷуд доштааст ва ин дар осиёи марказӣ беназир аст. албатта яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ ин муаррифӣ, ҷустуҷӯй ва пешбурди корҳои ҳафриётӣ бо осоншиносӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва шуруъ аз соли 2024 инҷониб кормандони осорхонаи миллӣ дар мавзеи сари майн дар ноҳияи айнӣ дар деҳаи искодар фаъолият намуда истодаанд ва пеш аз ҳама ин ҷустуҷӯи мо, фаъолияти восоншиносии мо маншаъ мегирад аз яке аз ёдгориҳои муҳиме ки дар деҳаи искодар ҷойгир аст, ин дахмаи қадимӣ аст ки дар тӯли таҳқиқи мо ошкор шуд, муайян шуд ки дар ҳамин дохили дахма 25 адад ҷасадҳои одамои қадимӣ нигаҳдорӣ карда мешаванд ва албатта дар ҳудуди ёдгориҳое ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон маҳфуз ҳастанд, дар як ёдгорӣ ошкор намудани ин қадар шумораи зиёди ҷасадҳо албатта воқеъ бисёр ҳам нодир аст. пас аз омӯзиши мутахассисон ҷасадҳои мумиёшуда барои намоиши доимӣ ба осорхонаи миллӣ интиқол дода мешаванд.